салом. Хабарҳои радиои Озодиро аз рӯзи чоршанбе 24 июн ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Парлумони Тоҷикистон қонуни нави шаҳрвандиро ба тасвиб расонд. таҳрири нави қонуни шаҳрвандии Тоҷикистон меъёрҳои шаҳрвандии ин кишвар тартиби гирифтан ё аз даст додани шаҳрвандии Тоҷикистонро мушаххас мекунад. шарти асосии гирифтани ҳаққи шаҳрвандии Тоҷикистон дар донистани забони давлатӣ дар сатҳи муошират ва дар таъқиби ҷиноӣ набудани фард будааст. тифле аз нафарони бешаҳрванд дар қаламрави Тоҷикистон ба дунё омада ҳаққи гирифтани шаҳрвандии Тоҷикистонро дорад. нуктаи дигар ин аст ки тибқи ин лоиҳа дар сурати таваллуд шудани фарзанд дар як хонаводаи хориҷӣ дар қаламрави Тоҷикистон тифл ҳақ дорад бо ризояти волидайн шаҳрвандии Тоҷикистонро соҳиб шавад. вақте ки мо дар бораи шаҳрвандӣ сухан меронем, мо бояд дар назар дошта бошем ки бо баъзе давлатҳо мо шаҳрномаи бо Федератсияи Россия шаҳрномаи ду шаҳрвандӣ дорем. бо дигар давлатҳо мо чунин шаҳрномаро надорем, вале вақте ки шахс барои шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон шудан муроҷиат мекунад вале аз шаҳрвандии давлате ки дар он ҷо истиқомат мекунад, яъне шаҳрванде ки хориҷӣ аст, намехоҳад ки аз шаҳрвандии он давлат даст кашад, дар ин маврид низ ба ӯ рад карда мешавад, агар ӯ ӯҳдадорӣ ёки мақсади аз шаҳрвандии он давлат баромаданро надошта бошад. тафсилоти дигар дар сайти интернетии радиои Озодӣ. шаби 24 июн дар Арманистон фаъолони ҷамъиятиву ходимони илму фарҳанг, депутатҳои амалкунандаву собиқи парлумони кишвар даст ба даст гирифта миёни полис ва эътирозгарон дар маркази шаҳри Ереван як сипари зинда ташкил доданд. ин нафарон мегӯянд ки бо хусти худ ба майдон омаданд ва намехоҳанд ки бӯҳрони ба амал омада ба хунрезиву хушунат бадал шавад. 5 рӯз мешавад ки сокинони кишвар ба нишони эътироз аз 16% боло рафтани қимати барх дар кишвар ба майдони назди қасри раёсатҷумҳурӣ баромаданд. талаби онҳо бекор шудани қарори президент дар ин замина аст, вале то ин лаҳзаҳо ҳеҷ нафаре аз ҳукумат, на президент ва на дигар мақомдор ба пеши эътирозгарон набаромадааст. полис дирӯз эътирози сулҳомези мардумиро бо мошинҳои оббошӣ пароканда карда беш аз 200 нафарро боздошт кард. як пажӯҳиш мизони камбизоатиро дар Тоҷикистон 32% муайян кардааст. тибқи таҳқиқоти мутахассисони оҷонсии омори ҳукумати Тоҷикистон ва Бонки ҷаҳонӣ, ҳар сокини сеюми Тоҷикистон дар ҳолати фақру нодорӣ ба сар мебарад ва моҳона ҳудудан 153 сомонӣ дарёфт мекунад. тибқи арзёбиҳои байналмилалӣ, нафаре ки рӯзона барои харҷу хароҷоти аслии худ на бештар аз $2 сарф мекунад, камбизоат дониста мешавад. تحقیقات سال 2014 نشان داد که در عموم همین سالهای آخر که تمایل و پسروی مثل سطح تمیزاتی در جمهوری تاجیکستان هست و تحقیقات بودجه خانواده ها نشان داد در سال 2014 یعنی که 32% اهالی کشور در سطح تمیزاتی قرار دارد. 15 пизишки тоҷик изҳори омодагӣ карданд ки баъди марги онҳо аъзои баданашон барои афроди ниёзманд ба табдили узвҳои бадан дода шавад. ин табибон дар маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсони вазорати беҳдошт кор мекунанд ва васияти худро ба шакли хаттиву шифоҳӣ ироа карданд. мавзӯи додани узви бадани шахси солим барои пайвандсозӣ ба нафари дигар дар ҷомеаи Тоҷикистон то ҷои нав ва аз бахши мавзӯъҳои ахлоқӣ ба ҳисоб меравад. аксар мардум дар ин кишвар на танҳо ба додани узви бадан, балки баъди марг мавриди санҷиши судии тиббӣ қарор додани ҷасади инсон аз лиҳози ахлоқиву мазҳабӣ роҳ намедиҳанд. вале табибони тоҷик мегӯянд бо ин ташаббуси худ мехоҳанд ба ҷомеа намунаи ибрат шаванд ки ба хотири наҷоти ҷони нафари бемор маҳрум шудан аз узви бадани шахсе ки дар ҳолати марг аст кори хайр мебошад. ман шахсан худам возӣ ҳастам, мисол вақте марги мағзисарӣ мабодо агар худо накунад шавад, ман ё ягон наздикии ман чем гуфтан ба гул ба як каси дигар фоида расонад, як дуо мекунам, мисол мегирам як органа, як хайрияти чиз мекунад, савобияташ ба худи ман, ба шахсони наздики ман мерасад. дар Тоҷикистон соле бештар аз 200 нафар барои пайвандсозии ҷигар ва ё гурда ба маркази пайвандсозӣ муроҷиат мекунад.
дар донишкадаи санъат ва дизайни душанбе дар остонаи ҷашни ваҳдат намоиши асарҳои рассомон ва тарроҳони тоҷик баргузор шуд. Дар ин намоишгоҳ 200 асари 55 рассому тарроҳи тоҷик ба намоиш гузошта шудааст ки ҳаводиси ҷанги шаҳрвандии тоҷикистон ва паёмадҳои он манзараву муҳити деҳаҳои тоҷикистонро ифода мекунанд. 2 сол шуд ки мо институт донишкада шудем, донишкадаи рассомӣ ва дизайн. Бисёри муаллифҳое ки ҳозир дар ин ҷо кори худашон овехтанд, дар ин институт ҳамчун муаллим кор мекунанд. Барои ҳамин фикр кардем ки ҳамин намоиши якҷоямонро дар ҳамин институти худамон гузаронем. ҳадаф ба ваҳдат буду, ҳадаф ба соли оила. ин намоишгоҳ 1 ҳафта идома мекунад ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзаминаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.